бузурги мегӯяд ки дар зиндагӣ як хеле зиндагонӣ кунед ки баъд аз гузашти шумо, баъд аз набудани шумо, шуморо ёд кунанд. Ин мардакаби ҳазорсолҳо гузашта ёд мекунанд, ҳайкалша дар ҳамин ҷо гузоштанд. Барои чӣ? барои нами хизматое ки барои халқи тоҷик кард. ин шеринар Исмоили Сомонӣ 1000 китоб гуфти гапо дар бораи мардак нависан камай. ин гузаштаи мо ҳазрати Исмоили Сомонӣ, пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон. худованд ин мардака лоиқ дид ки дар сари инами миллати бузурги тамаддунсоз, дар сари ин миллате ки таърихшон ҳазорсолаҳо таърих доранд, халқи қадима ҳастем, инами ду шеринара лоиқ дид ки гузаштаву имрӯзаи миллати моя созанд. худованд ҳамеша нигаҳбони пешвои муаззами миллат бошаву анаи шеринаре ки дар дасташ анаи тиллоа ҳар рӯз мардум мебина, ҳавас мекунад, ба ҳавас туристову мардуми тоҷик тамошош мекунанд. худованд ҷӯи раҳмат кунад. ташаккур мегӯем ба ту Исмоили Сомонӣ ки гузаштаи миллати моя сохтӣ. айнаи мардак ҳозираи миллати моя сохта истодааст. ташаккури зиёд. бародари азиз, ина маркази шаҳри Душанбе обод аст, ором аст. мардум дар ҳамин ҳавои тоза, ҳавои сулҳу субот нафас мекашанд. ҳама хурсанд аст. ва шумоам дар куҷое набошед, дӯстои азиз, худо нигаҳбонтон бошад. инҷа туристҳо омадианд, тамошо доранд Душанбея. ҳама ба ҳавас дар ҳаминҷа сайргашт мекунанд мардум.